салом алейкум ба ҳама тамошобинони барномаи мо. Сар мекунем барномаи навбатиро ҷавоб ба саволҳои шумо. Сар мекунем ба якум савол. Якум комментарияро навистай ралли каму мухлис шая мухлиси барномаи мо. 6 сум ҷарима мекунанд одамои пиёдагарда. бале 6 сомонӣ ҳама одамоиро ҷарима мекунанд ки мақсад во пешиход хати намегзарананд ба ҷое ки ғайри пешихода ба онҷо мегзаранд ё ки светофорро нигоҳ мекунанд ҳамаи одаморо ҷарима мекунанд. Ака пиёдагард гуфта ҳамаро дар назар нагирен. Мегзарем ба саволи дигари. Савола додай Куйбеш Сити. Салом алейкум сози тенҷи ака, саволи ман инчунин гуфтанд танировка дар Тоҷикистон агар хоҳӣ нахоҳӣ сумша меспорӣ. Ҳамин қонун биромада ё ки не? Хеле қонун набиромада. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Савола додай Самад Ғафуров. Ака салом алейкум, вақте ки одамое ки гражданский форма доранд аблава мекунанд, ягон ҳуҷҷат нишон наметаҳанд, мо ҳаққи ӯра задан дорем, агарчи онҳо ҳуҷҷат пешниҳод накарда мошинида бор мекунанд. Дар ягон ҳолат ҳаққи задан надорӣ корманди давлата, гарчанде ки ӯ гражданский форма қатӣ боша. ҳастай ғайри аблавчико ки коргарои адел ба гражданский мегзаранд. Хеле мақомотҳо бисёре ки формаи асосӣ надоранд. Мақсад ҳар як мақомот ба худаш як тарзи корӣ дора. Гарчанде ки ӯ туда ба гражданский форма омад борот кард, не ки ту ӯро ҳаққи задан надорӣ, не ки ай дигар ҷиҳат ӯ тура ҳаққи бор кардан надора дар мошинаш ай раҳ қапида, ё ки ӯро ҳам ҳақ надора ки ҳуҷҷат пешниҳод накарда тура бигира бор куна. Леобои корманди мақомот вақте ки пешет меояд, аввал бояд ҳуҷҷат нишон бутадате, баъд чи шикояте чи гапи дора баъд ати буга. А так бе ҳуҷҷати бе чи ягон кас ҳаққу ҳуқуқ надора. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Савола додай Тоҷикистон номушнавистагӣ. Акай сорбон аблава проверка диромадан хона мумкин нест. Чӣ ба медироянд? Ина Душанбеда ҳаққу ҳуқуқ надора. Вилояти Суғд медироянд. қонунҳо ягай ку. Охи қонунҳо ягай о гапу дуруст, не ки вай зада ки диромад и уже ғайри қонунӣ мешава, ҳақ надора аблава. Дар то қасуғ не дар ҳама ҷо ба фикрам ки ҳам хеле ҳастай. ҳами комментариёда бисёртар савол дар бораи риш додагиянд. Бародаро ака бахшиш ростига ма дар бораи риш, қонуни риш маълумот надорам. Ҳамин қа гуфтанем ки қонун набиромада ёли фармон ҳастае. Дар бораш ма ягон маълумот надорам ки бифаҳмонамтон чанд сантиметр мумкин ай ё ки ҷаримаш чӣ хеле ай. Ҳамин бораи ришда ма ягон маълумот надорам рости гап. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Савола додай Маҳмуд Ҳаётов. Навистае ки ба ӯ коргари давлат хонаи ту беиҷозат бидрояд, ту ҳақ надорӣ ягон кор кунӣ. Ту ҳақ дорӣ ғайри задан ай боло шикоят мекунӣ. ҳамин шикоят кардан ҳаққи хита защищат кардан ай. Мисол ту хаб ки карди истоди ҳаққу ҳуқуқи хита надонӣ, ӯ болои сарат мебирояд баъд. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Савола додай Хушнуд. Салом акаи сорбон. Кормандои давлатӣ озодона суҳбат карда метавонем ё не? Мисол ягон чӣ мегӣ, мегӯянд ту ки худат ки кади корманди давлатӣ хеле гап задасти, ай вазифашон сӯистифода мебаранд, ҳами хеле ҷиҳатҳо да ҷарима намекунанд. Ӯво барои ҳами хеле гап мезананд ки ҳами бисёр шаҳрвандо ҳаққу ҳуқуқи худшонро намедонанд. Дар назди қонун коргари давлат ҳам баробар ҳуқуқ. Мақсад ки ҳама дар назди қонун баробар ҳуқуқанд. ӯ корманди давлат шид, ҳуқуқи ӯ ай ҳеҷ вақт зиёд намешавад. Мақсад тура метавонӣ озодона қатӣ ҳавай чӣ хеле мефорад гап занӣ. Хеле гап омадагӣ нестае ки ӯ корманди давлат бошад, ту сарта хам кун қатӣ ӯ гап назан мумкин нест. И дар ягон қонун дар ягон ҷой хеле омадагӣ нест. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Савола додай Аминҷон. Салом бародар, агар туризм ай дигар давлат ба мошинаш мошини тура ягон ҷоша зарар расона, ба забони тоҷикиро надона, ҳамура ҷарима мекунанд ё ӯ зарари расондагиша барқарор мекунад ё ки не? ӯ вақте ки шаҳрванди хориҷӣ боша, ай тарафи худмон яъне ай тарафи Тоҷикистон бояд ба ӯ шаҳрванд вақте ки ҳамин корманди БДА меояд барое ки ич хеле задай дар киҷо задай чӣ хеле аваришидай, бояд корманди БДА ройгон ба ӯ бигем переводчик мегем ку ҳамура таъмин кунад. Вақте ки ҳамура таъмин кард, баъд кадомеш ки виноватай ӯ мегира мошиниша соз мекунад. Фарқ надорад ки шаҳрванди Тоҷикистон ё ай дигар ҷой ҷавобгарӣ дорад. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Савола додай Давлатали Одинаев. Салом алейкум бародар. Савол: донишгоҳро тамом кардӣ,
бюҷавӣ дар ягон ҷо кор накунӣ, диплома чӣ хеле гирифтан мумкин не. диплом гирифтан ягон ҷои мушкилӣ надорад. Ҳамон гос экзамента ки спорди худат вақти муайян дорад, он вақт мераи дипломта мегирӣ. Тамом. Саволи навбатиро додаи Нуралӣ. Корманди милитсия яъне ки участкавой ҳақ дорад ҳуҷҷат пешниҳод накарда шаҳрвандро бо ҳамроҳи худ ба отдели милитсия бурда сабабашро нафаҳмонад. Шахсан маро як бегоҳ ҳангоми аз варзишгоҳ баргаштанам 2 нафар ҳамла карданд ва ба як мошин ба зурӣ савор карданд. Баъди чанд саволҳои ноҷо гуфтанд ки мо кормандони амният ҳастем. Ҳамон вақт ҳам ягон ҳуҷҷат пешниҳод накарданд. Аку участкавои тра бе ҳеҷ ҳуҷҷат нишон надодад намегирад, намебарад ку адел. Тим боле ки та агар ягон гуноҳ накарда бошӣ, тра ягон кас кор надорад. Агар ягон гуноҳ карда бошӣ, ба фикрам баъд меоянд мебаранд, аделет мебаранд ё ягон мақомоти дигар. Так бо мегӯм ки ӯ корманди ки ҷое набоша, ӯ вазифадоре ки дата ҳуҷҷатша пешниҳод кунад. Мақсад ин пешти меяд салом алейки кард, бигам ман кормандем ҷаем, та ҳақ дорӣ пирси бирор ҳуҷҷатта нишон бите. Ӯ мебирора ҳуҷҷатша нишон мета. Ҳамаи мақомот бояд ҳамхелӣ кунанд. Ҳамаш вазифадоранд ки ҳуҷҷат нишон битанд. мегзарем ба комментарияи дигари. номуш нависагии девонахона. Салом, барои чӣ ман бе интернет наметавонам? барое ки касали интернет доштаем бародар, наметавонем бе ҳамин чиз. мегзарем ба саволи навбатӣ. Савола додай Салмон Боев. салом алейкум акаи Сорбон, як савол доштам. ҳуқуқ дорем даст бикашем аз шаҳрвандии Тоҷикистон? Бале, ҳуқуқ дорӣ. мегзарем ба саволи навбатӣ. нависаи Каромат Шермуродов. салом акаи Сорбон, якчанд савол дорам. дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ агар омӯзгор дар раванди дарсӣ хонандагонро дашном диҳад, чӣ мешавад? мо дар ин мавзӯъ бисёр суҳбат кардагем, гуфтагем ки ягон маълима ҳаққу ҳуқуқи дашном кардан надоранд. марҳамат, студентҳо, талабаҳо метавонед брен болои ҳаваё ариза бинависен, шикоят кунед. ин ғайриқонуние, дар қонун наомадаe ки талабаро бизан ё ки ҳақоратш бикун. мегзарем ба саволи навбатӣ. Ҷаъфар Шарипов. ака Тоҷикистон кай ба таможни союз медроя? аз сум споруда нагизала шиде. ҷаъфарҷон, намедонам ака кай медроя, кае ки насиб набоша. мегзарем ба саволи навбатӣ. салом бародар, галаген гирён кардан мумкин ай дар мошин? мумкин нест. ма дар барномаи пештарам гуфта будам ки ҳамин чиза мумкин нест дар мошинои оддӣ задан, гирён кардан. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола дода Ёдгор. имтиҳони забони русӣ дар вақти сафар ба Русия ҳатмист ё ки не? дуюм саволаш, дар Россия шиноснома кардан ба киҷо муроҷиат кунем? шиносномаи хориҷӣ. ҷавоб ба якум саволот ки вақти сафар ба Россия имтиҳони забони русӣ спориданаш ҳатмӣ аст. танҳо дар ду ҳолат метавонанд ки имтиҳон наспоранд. якум ҳолат шахсое ки мактаби миёнаро дар ҳудуди Иттиҳоди Шӯравӣ, яъне соли 1991 хатм кардагиянд. дуюм шахсон ҳамун шахсоеанд ки мактаби миёна ё муассисаи олии таълимиро то ин ҷониб, яъне ки аз соли 1991 то ҳамин соли 2018 тамом кардагиянд ё ки хондастанд. ҳамин шахсҳо метавонанд ки имтиҳони забони русиро наспоранд дар вақти сафар мекунанд ба ҳамун Россия. мисол Тоҷикистон меянд каникул ё ки ягон чиз дигар, бо сафар мекунанд. дар ҳамин ду ҳолат имтиҳон споридан ҳатмӣ нест. а барои дигар шаҳрвандон ҳатмӣ споридани имтиҳони забони русӣ вақти сафар кардан ба Россия. мегзарем ба ҷавоби дуюм. шаҳрвандоне ки дар Россия ба шиносномаи тоҷикӣ, яъне паспорти тоҷикӣ қарор доранд, метавонанд барои гирифтани шиносномаҳои хориҷӣ ба консулгарои ҳамун дар Россия қарор дошта, яъне ки мақомотҳои худмон дар оҷа қарор дошта, ба онҷа муроҷиат кунанд. ҳозир ман ҳамун мегӯм ки дар кадом шаҳраш, дар кадом кӯчаш ва киҷо шумо бояд муроҷиат кунед. мисол дар хадамоти мисол дар Россия хадамоти консулии Тоҷикистон дар Москва, кӯчаи Катерини 19 шумо метавонед барои паспорти хориҷӣ кардам дар ҳаминҷа муроҷиат кунед, шуморо кӯмак мекунанд. бо ҳастаи консулгари генералии Тоҷикистон дар Екатеринбург, кӯчаи Гражданская 2
мақсад ҳами кӯчаҳое ки дар ҳами шаҳрҳои Россия ҳастанд, шумо ба онҷа мерен, уҷада ҳами сафоратхонаи Тоҷикистон мақомотҳоро махсус барои ҳами шиноснома кардани хориҷӣ ҳуи кардагиан метавонем ба онҷа муроҷиат кунем. ана баъд дар уҷа нархи шиноснома гирифтан дар Россия бо як кас савол дода ки чанд сумай. Нархи шиноснома гирифтан мисол ҳозирти тоҷикӣ мераи дар уҷа шиноснома хориҷӣ гирифтани нархи давлати ҳамун шиноснома $100 ба дар баъзе муассисаҳое ки ҳозир мо номбар кардем дар ҳамин кӯчаҳо бояд шумо бирен муроҷиат кунед. аково барои ҳаққи хизмат не ки қонунӣ омадаги ҳами $800 меспорен. агар ки ҳами $800 зиёд шуморо ҳақ талаб кардан, метавонем ба сафоратхонаи Тоҷикистон дар Россия муроҷиат кунем, айболои вайёро ба ҷавобгарӣ мекашанд. яъне ки нархи давлатиш $100, $800 дига ҳаққи хизматшон, ин ҳаққи хизматшам айрӯи қонунӣ, яъне ки қонунӣ. инак барномаи имрӯзаи мо ба охир расид. ба саволотон ҷавоб додем. марҳамат, бо саволо бошад дар комментарий мо бинависен. дар канали мо ҳатман подписатсия кунед. номи канал Чиба Вай бо шумо буд Сорбон Сафаров. зинда ва саломат бошед ҳама каса.